ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад имрӯза видео аз бозори корвон тарафи пажарка 012 дуюм ряд. анам хел ва ё комбахтои беҳад фасон, комбахтои нусхаҳои дубайски комбахто. марҳамат то охира тамошо кунед ва мебинед. ана ин намудош ине ки ҳозир дида истодаед 2500 нусхаи 2500 комбахта иҷада боша 650 сомон. ин метискашай яъне паделкашай 650 сомони. ҳаминам хушрӯвай бинед. ҳам материалаш ҳам нусхааш беҳад хушрӯ буромадагай. агар шумо видеои пештараи моро тамошо карда бошед аз материалҳои дубайски дар амуҷа ҳам хеле материалҳоро оригиналоша ман нишон дода будам. 2500 будам ин нусха 2500 сомон. ина марҳамат 650 сомонаш дар кор бошад. дар рӯи экран рақамҳои мо ҳастай. дар WhatsApp нависед ё ин ки голос равон кунед. албатта ки бо шумо дам мефаҳмонам чихе мо ба шумо равон мекунем. дар иҷа 4-5 рангай дигар рангош ҳозир бо тамом шуда мебиёя рӯзои наздик. набинед чихе рангои хушрӯ доранд. курта беҳад хушрӯ меброя. ҳозир бо як нусхаи дига саршавии видео дабуд охир даям ҳастай. ваёш бошад 750 сомон. ҳозир ваёшам нишон метиҳам. ана ин нусхара бинед сиёҳушу сераш чихе бо хушрӯ. серашам чихеле мегам багати метова. баъзан менависанд ки ягон чизи необычный ба навор гиред. марҳамат хоҳарони азиз. анам ин намудо ҳозир новинкаян. ин намудош боша ин нусхаош боша 750 сомонай. ина бинед чихе ранг бисёр дора. иёям ами поёнуш вишивкаш турай. и ваёшай чихеле гуфтам ваё чишонай нусхаҳои паделкаш.